рӯзи душанбе 13 июн дар деҳлии нав эътирози дастаҷамъӣ ба қайд гирифта шуд, ки дар он ба ваҷҳи умум донишҷӯён зидди тахриби хонаҳои фаъолони мусулмон садо баланд карданд. ҷои ёдоварист, ки баъди изҳороти зидди исломии ду сухангӯи баландпояи ҳизби ҳокими сарвазири Ҳиндустон Нарендра Модӣ дар гӯшаҳои мухталифи Ҳиндустон ҷамоматҳои эътирозӣ барпо шуд, ки билохира ба хушунат печида буд. охири моҳи май Нупур Шарма ва Навин Кумар Ҷиндал, ду фаъоли воломақоми ҳизби ҳокими Баҳарата Ҷаната, дар мунозираи телевизионӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ изҳороти таҳқиркунандаи мусулмононро нашр намуданд. Дар пайи он дар яке дар вилоятҳои Ҳиндустон гирдиҳамоиҳои эътирозии мусулмонони ҳиндӣ барпо шуд, ки дар баъзе ҳолатҳо боиси мавҷи хушунат ва ҳабси эътирозгарон аз сӯи полис анҷом ёфт. рӯзи 12 июн мақомоти вилояти Уттар-Прадеш хонаи сиёсатмадор ва соҳибкори мусулмон Муҳаммад Ҷовидро вайрон карданд. Ба қавли мақомдорон, ин манзил ғайриқонунӣ бунёд шудаву моҳи май аснои муҳокима дар додгоҳ соҳиби он ҳузур надошт. дар ҳамин ҳол фаъолони мусулмон ва ҳомиёни ҳуқуқи чандин устони Ҳиндустон мегӯянд, мақомот бидуни арзёбиву муҳокима хонаҳои мусулмонони шарик дар эътирозҳои ахирро вайрон мекунанд. мо мехоҳем таъкид кунем, ки дар ҷомеаи демократӣ бо булдозер яксон намудани хонаҳо имкон надорад. ҳафтаи гузашта ҳизби ҳокими Баҳарата Ҷаната узвияти ду мақомдори ёдшударо қатъ намуда, иброз дошт, ки таҳқири ягон дину оинро қабул надорад. полиси Ҳиндустон ҳам таҳқиқи амалкарди Шарма ва Ҷандалро шурӯъ кард, вале қаҳру ғазаби мусулмонон коҳиш наёфт. изҳороти таҳқиромези ду сиёсатмадори ҳиндиро дар кишварҳои дигари олам аз ҷумла Қатар, Арабистони Саудӣ, Имороти Муттаҳидаи Араб, Оман ва Эрон маҳкум карданд. аммо сарвазири Ҳиндустон Нарендра Модӣ то ҳол дар ин бора чизе нагуфтааст. коршиносон мегӯянд, ҳизби ҳокими Ҳиндустон стратегияи муқовимат бо мусулмононро довталабона ихтиёр намудааст, то таъкид кунад, ки ин кишвар мамлакати ҳиндутаборон буда, ҳар касе мухолифи ин назар аст, душмани миллат мебошад. мусулмонон дар муқобил мегӯянд, ҳамлаи ахири сиёсатмадорони ҳизби ҳоким талоши ба ҳошия задани пайравони дини ислом аст, ки дар байни 1 миллиарду 350 миллион аҳолии Ҳиндустон 13% онро ташкил медиҳанд.